Призовой фонд – $250 000. Успей принять участие в грандиозной акции от «Формула-55». До 23 октября успей набрать 555 баллов и получи шанс выиграть крупный денежный приз. Регистрируйся на сайте или в приложении «Формула-55» прямо сейчас. бозиҳои ҷавобии марҳилаи нимниҳои ҷоми Тоҷикистон 2023 оид ба футбол баргузор гардиданд. аз он ҷумла тимҳои Регар Тадази шаҳри Турсумзода ва Истиқлоли шаҳри Душанбе бозии ҷавобии худро доир намуданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсумзода доир гардида бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. қисми аввал бидуни задани гол пушти сар шуд. дар дақиқаи 70 қисми дуюми нерӯсанҷӣ нимҳимоятгари бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе Эҳсони Панҷшанбе ҳисобро кушод ва дастаашро ба пеш баровард. Ёқубҷон Ахмедов аз ҳайати дастаи Регар Тадаз дар дақиқаи 94 голи ҷавобиро зад. бо ҳамин тартиб бозии ҷавобии марҳилаи нимниҳои ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол миёни тимҳои Регар Тадази шаҳри Турсумзода ва Истиқлоли шаҳри Душанбе бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт ва дар натиҷаи ду вохӯрии бошгоҳи Истиқлол бо ҳисоби 2-1 ба бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2023 баромад. бошгоҳи равшани шаҳри Кӯлоб ба бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2023 баромад. дар доираи бозиҳои ҷавобии марҳилаи нимниҳои ҷоми кишвар тимҳои равшани шаҳри Кӯлоб ва хатлони шаҳри Бохтар ба ҳам омаданд. бозии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби 0-2 ба суди дастаи хатлон хотима ёфт. дар дидори мазкур сармураббии тими равшан Тоир Моминов чанд бозигари асосии даста аз он ҷумла сарвони тим Холмурод Назаров ва дарвозабони асосӣ легионери украинӣ Евгений Гритсенкоро ба ҳайати бозигарони захиравӣ гузошт. чун бозии аввал бо ҳисоби 3-0 ба суди равшан хатм шуда буд, бозигарони дастаи хатлон аз оғози рақобат зуд ба ҳамла мегузаштанд ва хати ҳимояи равшанро рахна мекарданд. дар дақиқаи 35-уми нерӯсанҷӣ Сунатулло Азизов аз ҳайати дастаи хатлон бо маҳорати волои хеш тӯбро вориди дарвозаи равшан намуда ҳисобро кушод ва дастаашро ба пеш баровард. бо гузораи ҳамагӣ чанд дақиқа футболбозони шаҳри Бохтар голи дуюми хешро вориди дарвозаи равшан намуданд. муаллифи гол Беҳрӯз Хуҷаев гардид. қисми дуюмро низ бозигарони хатлон бисёр хуб оғоз карданд. онҳо якбора чанд ҳолати хатарнокро дар назди дарвозаи равшан созмон доданд, аммо муваффақ ба задани гол нашуданд. дар миёнаҳои қисми дуюм довар ба дарвозаи дастаи хатлон пеналти таъин намуд. дарвозабони ҷавон умедбахши меҳан Сафарманд Ғафуров зарбаи Муҳаммадшарифи Саидхоҷаро баргардонида дарвозаашро аз големи нигоҳ дошт. бо ҳамин натиҷаи 0-2 бозии дастаҳои равшани шаҳри Кӯлоб ва хатлони шаҳри Бохтар дар доираи бозиҳои ҷавобии марҳилаи нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2023 оид ба футбол ба анҷом расид ва дар натиҷаи ду вохӯрӣ бо ҳисоби умумии 3-2 бозигарони шаҳри Кӯлоб ба финали ҷоми Тоҷикистон баромаданд. барои ба даст овардани ҷоми кишвар ин тим бо дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе бозӣ мекунад. ба фикри ман бозӣ нағз шид, но результат нашид. Хай 3-0 бояд мебирдем ёки 4-0, 2-0 бозӣ кардем. Хай тоже барои мора ин достойна бозӣ кардем. 1-1 бубромадем момент буд. Бо яктедига штанга задем момент буд. Инш ҳамаш удача нараст, да? Первое, я хочу извиниться перед болельщиком за такую отвратительную игру команды. Очень стыдно, что так сегодня сыграла команда. Ну и Хатлон в этом году опять самый неудобный соперник. Не можем с ними нормально играть, не знаю, почему так получается. Ну, задачу выполнили, вышли в финал. Играть на 3 фронта очень тяжело. Но я думаю, что лучше сегодня так плохо сыграли, чем в дальнейшем эти игры будут такими. Есть ошибки, которые будем исправлять, есть недоработки, которые футболисты на поле не выполняют, это будем исправлять. Ну, хотелось сегодня, почему сделал изменения, хотелось посмотреть, что хотим мы на игре с Абдушатеп использовать. Поэтому была такая неразбериха. Ну и, конечно, линия обороны, имея всегда преимущество, когда идешь, получаешь контратаки, можешь получить голы. И здесь уже настораживает, потому что впереди такая игра, команда, которая будет играть, я думаю, что вторым номером и будут на контратаке, зная, что у соперника есть очень хороший нападающий. И здесь надо сейчас за эти 5 дней до игры надо исправлять ошибки.